соперникое ки мисол арзандан ман се кас қатӣ агар розӣ шаванд батл мебурам агар ки не шумо гуфтем ки баъдае ки қатима агар батл буроянд ва ё бояд карьерашона зан вабаста навид кунанд значит ту бисёри баъд аз орушона медонӣ метавонанд бубуранд чиста панятка исломӣ ганият кунанд метавонанд бубуранд чиста амри маъруф яхеле ганият кунанд ки что мардам бина ба гап пах гап то надорам барои чи се одам ба хотире ки ягон таи ман аз азор қабида наметавонад ки ту чи зайбат кардӣ пасар мекунӣ бас мекунӣ ма тайёрам ки туда 500,000 русӣ бутем як агар барои чӣ бихонам барои кӣ бихонам ака 4 эпизод мехонам ака ман авҷи аъло дамерасам о топ дамерам бо 4 крис амара мезанам ва сабабе ки мара шон гуфт бё ту шогирди май шодӣ бидам чинам фристайлери зур ҳамчун шон буд мисол просмотри калонам маш ба шон буд не шодиам ҳам хел соперника шодӣ буд мара гуфта шогирди май тамом коми мара фристайл мега ту қач мебура аввал камедана баъд салом бародаро ҳозир шумо қарор доред дар канали барои кор ҳаматон дазор раҳмати калон барои дастгиритон ва барои комментариҳои хубатон чӣ хеле ки медонен дар телеграм канал акай навик видео карда буд ки ма айвай бояд интервю бигирам ва шумо саволҳое додагиен ва саволҳои шуморо ма дар акай навик битем ба ма чанд саволи худам дорам ва ҳамон саволҳоам битемаш ана ба бачаҳако кадоми дар интерес на инҷа телеграм канали барои кора метонен бидроен подписатсия кунен дар оҷа чизҳои нашод реп кам мепартоем бисёр кам мепартоем нафарое ки мехоҳанд ки дастафка кор кунем бачаҳако барои нашод дастафка кадоми одами 45 рӯз кор кардагӣ нестай прикин падарка вибилят кардагием якум главни матизай бо 36 та дига падарка барои ту чӣ мерава ту агар кор кардагӣ набошӣ ягон бор либо ягон бор кор кардагӣ либо 45 дастафка кор кардагӣ набошӣ мебуро дар таксопарки мо барои кор да кор мекунӣ 100 заказ мебарӣ ти участники конкурси мо мешӣ маълумоти пурраро метавонед дар ҳамин номерҳо бинависен занг бизанен менеҷерҳои барои кори шумо да ҳатман ответ медиҳад хай мо мерем ба темамон ҳозир мо акай наврӯза яъне ки навика занг мезанем ва чанд қай ки шумо саволҳои нависагӣ биден саволҳои шуморо ман старатса мекунам яхеша битуму ба саволҳои химам хай аки бародаро мерем занг мезанем ина бачаҳако уже мо қати акай навик дар связ биромадем чӣ хеле ки дестен акай навик як бор дига салому алейкум алейкум ассалом ба акай баха ба канали барои ва тамоми нав подписчикое ки айни ҳол моро там доранд ҳаматонро дӯст медорам ва махсус ба хотири шумо буд ба хотири ҳурмати акай баха ба хотири меҳнату фаъолиятош ки ҳамин қаме сӯзане ки буд дил монда намедорам хай яке мебинӣ ки мегӯям ку дер ояду шер ояд яке мебинӣ ки канкеда мешава кӣ медонам бораи дер ояду шер ояда гуфта ждат дорем шайтон номеда ҳазор раҳмат акай навик чиста айноми худам ва айноми барори кор ҳазор раҳмати калон ки кагар бишнея сухан кардем дасти гуфти гап нест любое время гап нест ака ҳазор раҳмати калон миннатдорӣ дим қачан қай ки подписчикое ки барори кор ҳастай мухлисои реп ҳастай ман миннатдорӣ ҳамора дар шумо мерасонам ки ва адел наихидам ки ҳазор раҳмати калон дар связ биромади любое время 7 бор саломат 7 бор гап нест короче акай навик мо мерем ба саволҳое ки чанд кашидагиан ва ба худам саволҳое ҳастай мехоҳам саволҳоро битем агар тайёр бошӣ тасмачаи бехатарина бибанду пагнали короче якум як одам дар телеграм нависад ки илтимос акай навика бипурс саломатиш чӣ хелай алҳамдулилло аршидем хел ба хела ҳаққи шикоят кардан надорем чӣ каму чӣ зиёда дар ҳама ҳолат самое главное соз бошӣ як давлат короче и ай мухлисо буд ана як савол ай худам ки
нашод батл ҳамиқа додувой ҳамиқа гап хабараш еса чива хеле хомӯшӣ неста ягон гап хабар ин барномаи хиташ да ҳамин барномаи мада ҳамаша мегӣ что добро фикр ши тамом агани ина ман савол метум нашод батл нашод визифи звер хоб сразу аз звер стар кен бале мада интерес нашид ки барои чи дамҷа видеода фақат бисёртар мехост ки қати хеле батл буроям як бор не ки агар ошибка накунум як бор звер қати шумо бой додагай агар ошибка накунум азур ажзо ана вай мехоҳад ки вай бисёртари мехоҳад қати хеле батл буроя видеоша тамошо кардӣ надеюс чива шумо намепурсем жилани батл дорӣ надорӣ ма аки медонӣ чиро намепурсим як одаме ки ҳамин кора бисёр пеш бурдагай як одаме ки дар ҳамин кор пастайни ҳастай вай президент дар кор нест вай любое время тайёрай ман хеол мекунам ман тайёр ҳолат тайёр вақте ки ягон хеле чӣ мегам ягон ҳаво аст ягон шавқманд мекуна одама мега хай биё давай не ки мо 10 сол дар ин соҳа хеле мекунам ҳама чиро дидем дака пеш буд хеле мақсад ака гуфтам хеле барномаи нави даро ман батлома як бори дигар тамошо кунам хеле ака хеле ман таъриф накунам на самом деле кайф кардам агар хеле мисол вақте одам батл мебуроя тайёрира вақти тайёрӣ диданда ӯ текстора менависӣ 10 борӣ мехониш дар назарат кӯҳна мешава қамазаш гум мешава лек гӯш намекунӣ яке медуре гапои хута хеле мефаҳмӣ кайф мекунӣ ай чи ҳисоб кайф кардам ака таъриф кунӣ хуб нестай ба чӣ хотир ман кайф кардам ман аксариятша мисол аксарияташ мара барои гуноҳи пешинам ҳамин санг мезадан ҳар чӣ мегуфтам ба тӯҳмат бо таънаву гапи ғадор аммо аксариятша ояндаша пешгӯӣ кардем барои ояндааш сангиш задагем вале барои корое ки нашидай ман дар батл гуфтам додам ки ояндат инам хеле ё ояндатон ҳам хеле ё ки шумо ҳам хеле рӯзо ба сартон меоя ва баъдан ба гузашти вақт нишон дод ки ҳамун рӯзо шидан аз самон дидӣ так навик ванга буда ванга мега манга мега чӣ мега ванга мега ванга просто я проект дурам мегуфтан ки ан гапора бугу ҳамин кора меша ояндада ва возможности шиданаш ҳастай баъд ванга мебиромад мегуфт так ванга қобилияти хеле бугӯи исуси ягон хеле просто я проект ванга хеле мекунам ба фикри ман атак илми ғайб ва ҷузъ аллоҳ парвардигор ҳеҷ кана медонад бале того нашод батл кардани батл ё не ин хеле савол метавон айни ҳол рости гап жилани неста сабаб дурака нест мотиватсия нестака ман мисол дар урвини худам дар соҳаи худам намебинам нафари дастойни ки қадима батл бубурая мисол ман дар бит қати бисёриҳо сар ба сар намешам ман бисёриҳоро аз худам дар хали як қадам ду қадам не ҳазор қадам пеш мебинам мисол новбастае ки ман мисол музика мекардам агар ҳамчунин бит мекардам метонистам агар вақт ҷидо мекардам хумага медодам метонистам лекин ман ҳамчота версус ҳавас кардам бебинус хондам ҳамин версус дар кира мебини саперники ма тоқа версус дарка ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу хушхабари беҳтарин барои онҳое ки нияти ҳаҷи умраро доранд мо бовариноктарин ва арзонтарин пешниҳодро ба шумо дорем барномаи 10 рӯза $1150 барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300 шумо метавонед аз федератсияи русия аз ҷумҳуриҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон бо ҳамроҳии мо сафар кунед барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷикзабон ҳамроҳӣ мекунанд маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед бо мо ҳаҷи шумо пур аз савоб ва хотирмон хоҳад буд иншааллоҳ лаббайка ба лаб ишқ ба дил зикр ба забонам
یا رب بیار ذکر خودت را به زبانم، لبیک بلب عشق به دل ذکر به زبانم. ورسوس انا کما گپ راستش даже نمیدونم که در ورسوس با قوت соперникое ки мисол арзандаанд ман се кас қатӣ агар розӣ шаванд батл мебурам, агар ки не намебурам умуман ба ҳамин чиз тоқа ба ҳамин хотире ки бе музика шава ай так тотор версус масъалаи батли музикаҳо вақте ки дар дарни ашшини вақте дар пеши ҷивои музика қадӣ мехонанд кайф мекунӣ ки вақте навора мебурӣ дар интернет мепартӯи мо шоҳиди даҳҳо батлҳо шидем ки ай пеши кайфият дига буд не ки дар видео маззаш тамоман дига буд не ки версус ай версус ай ман се нафар сахт желани дорам агар ки хоҳишманд бошанд марҳамат орам сахтан ногуфтанамонем орам версус да беҳад сахтан яч раликай яч шахе пес ралик вай ҳоҷиш дегай ба филми хотирасонӣ агар мегум ку ахай ҳоҷиш дай нахонад ҳичи гап не намебурӯем якта шахерай якта чӣ ном дорад ралика шонай шахер бест ҳозир ман видео кардесем ба телефон гавзадесем ака видео ман намедонам вироди видео ту мехоҳӣ ки значит бесте значит чӣ гапе ҳастай раст ки акай навик меяд ки акай шон қати рамазон значит ягон гап ҳастай ва ё мумкин батл кунанд может дар ягон ҷо сулух омадагия ки ва ё батл бурӯянд барои ҳами акай ин типа бигӯем ки ҳам пешниҳод кардестай ва ҳам визв додестай и ба фикри ман ҳамин хелай мисол чума ки и кор почти кори невозможное фаҳмиди ака не бест ман тайёрам чӯ невозможное агар як ман барои сухани кагим задни зада наметавонам не ки ман 99% боварӣ дорам ки ҳамин се одам ягон қати ман розӣ намешавад ва қати ман батл кардан карьерашона вастанавид намекунам то шахерам тоже самое хайр давай ребят погнали ма тайёрам давай погнали договоримся гапро тамошо кар ка вақте чӣ ҳамун як раунди хондагӣ мара обши раундои бачакура қати намо мухлисе ки мебурорам пул метан ку чун 10 кас ям мо 11 кас ям 11 нафар акай навик ма уже бигӯем ки гапимо гум кардам и уже ростай барои чӣ ки як хеле як гапе гуфтӣ ки ман уже ҳам дар ҳайрат мондагим ҳам шокда мондагим хеле думад када гавозисам мухлисам ҳайрон шидагай мухлисам бениёяд ҳайрон шидагай не значит я чизе гапе ҳастай бачако ман шуморо гарант метавонам ки ман ҳамин гапа намедонистам нав айдаами акай навик фаҳмидам манам фикри вақто қасама на қати рамазон гап задам дар ибора на якай шабуз на қати шаҳриёр дар борае ки мо мисол тоштор реп мекунем атак ягон конфликт ягон нофаҳмӣ ягон хатогии 2 соли ахир мисол якним соли ахир қати мисол акай шабуз ягон нукта гап шидагӣ нест ё қати рали умуман ягон гап чапи зиёдтӣ надорем мо ё ки қати шахер мисол чизе буд гузаштака мисол соли замонаш расид ӯ сол моҳи рамазон буда ка ҳамин шаҳриёр мисол занг зад гуфт соз хуб саломатиё хуб аҳволпурсӣ кард ҳама тараф хайо чизе буд гузашт хотири моҳи бузурги якдигарро бубахшем гуфт дигар ку дилу гурдае ки дар киндаи сина вақте мезани алҳамдулилло мусулмонам бо бигарди бигӯй не ҳаматро намебахшем бародар ту нисбати ман хиёнат бисёр кардӣ ва мо ҳам бахшидем якдигара мисол шояд хатоги аз тарафи ман буд мисол дар он вақт тоқа як тарафа дидем шояд ягон гап дар дилин шахер монда бошад тарафи мо ягон камбудӣ дида бошад ва и фикр мекунам як возможност мешавад
давай бачако мухлисо шумо ай шумо просто хоиш ҳами акай фаромӯш накунем фақат версус бале фақат версус бебит ма медонем ки ма фақат бита нағз мебинам некем рӯи хотири акай навик барои чи любой суханаш мегум не садаи одам чизе ки мегум слово не надора мардак барӣ агар биги ки ма ягон чи ёрдам мекунам вай мекунам не ай рӯзе ки ҳамин батле ки гузарон баъди ҳамин батл фақат просто чақчақ ресем омад дид ки действительно ма чи хеле одам дидам ай пеш ки то шо сухан кард дагап шестадум рӯз 2000 парфти я рӯз 2000 парфтаги ака мумкин аёдат баромада боша вай ҳама ака вай ҳама 100% не вай как надай бобой ма омад ҳамин одам ай пеш дидам нисбати ҳамин одам бисёр марда бари ҳарчи мегуфтан хеле дага пиша места ма омадам дидам ки действительно дага пиша истод чизе гуфтум ба ҳамун ки мо организаторем ҳақ дорем ки бигем ки не хелики чизе гуфтум гуфт гап нест ака розиюм ҳама 100% баъди ҳамин ма уже гуфтум гап нест гейла барои ҳамин гуфтум ки ҳама 100% бародаро просто бинависем ки ҳами акай навика хати акай шонимси рамазон ралик либо шахер хати ки мехоҳем бибинем ма тайёрам фақат версусда ма тайёрам ҳамин одамола бимонам батл бибинам короче ждат мекунем ки ма да як гапи дигаш интересно шид ки шумо гуфтем ки баъдае ки қатима агар батл буроян ва ё бояд карьерашона заново восстановить кунанд значит ту бисёри баъд аз орушона медонӣ не мисол шахер вақте ки мо гапчап конфликт чид шахерам айнан ҳамин хел мо ай соҳаи ҳаром ай мақсад музика хай пушида нест дил хоб нафаре ки мисол давои мусулмонӣ дора мисол як да таълимоти динӣ дора медонам мусиқи ҳаром айра ҳалол гуфтан ҷоиз нест ки шахер гуфт ки ман ҳамин соҳа поли мебурам мерам баъде ки байни мо конфликт чид сураи чирам ояти 6 сураи луқмона монд дар сториси инстаграмаш ҷамъбаст кард биромад рафт ҳоҷи шаҳбоз ҳоҷи рамазон ҳамин стил қатъи мисол айре биромадан рафтам ва мо ёро ба музика даъват надорем просто як баҳс аз шеърбарак бурем мешава мисол метавонам бибурам чиста панятка исломӣ ганият кунам метавонам бибурам чиста амри маъруф як хеле ганият кунам ки што ҳамин мардам бина ба гап пас гап то надорам барои чи се одам ва хотире ки ягон таи ман аз азор қабила наметавона ки ту чӣ зайбат кардӣ пасар мекунӣ бас мекунӣ сеюмаш ки беминус ё сахтан реально сахтан ва чизо ё метавонанд ки тарбия қатъи насиҳат қатъи хеле гапҳои слишком вазбин қатъи як шови гизала ташкил кунанд як чизи взросли изе барои кӯдаконе ма иҷа тақапидам уҷа дридаги иҷа шикофай ши тамом ждат мекунем я готов я всегда готов не 100% ма як хеле гуфте ки бовар ки як қимат савол буд даже саволма наметавонам иҷа дуда ёдам бурома саволам короче акай навик я одам метавонӣ ира ответ битӣ метавонӣ ответ надиҳӣ просто навистай бисёри баъд навистай типа илтимоси баъд карда якум саволаш меяд ки дар зубор вақте ки зубор ҷамъ карден чанд сум ҷамъ шид метавонӣ ответӣ наметавонӣ натӣ Сбербанк қатъи Душанбе сити агар пули тоҷикиро ба курси русӣ бигар хулоса 1300 чанд сомон дар Душанбе сити буд ура рости гап нарасидам картаи модар буд ва нарасидам мисол 10,000 рубл бигем да бале ура нарасидам ва 350 чанд биё агар яке қасамон битам биё штоби дуруғ нашава штоби таи 370,000 ман любойш тайёрам қасам бихӯрам ва любой хиратшот нишон будам ки амхе ҷамъ шид ва ман 370 миллион бор миннатдорам ай нафаро ки сами хучона мондан дар шабу рӯзе ки реально мисол ҳам чиз мада зарур буд реально ма бояд оператсияма мегзарондам ҳам шабу рӯз беҳад сахт миннатдорам ҳазор раҳмати худо иншоалло ма то охири умр чӣ намуде метавонам кӯшиш
دستگیری کنم خدمت ما برای مردمی که همه وقت یک جویا بدن فراموش نمیکنن در روز مصیبت در بر یک دیگر میستن هیچ وقت من خدمت را در یک نمیدارم همه وقت کوشش میکنم ایمام یک چی برسه برای برادرها برای خواهرها و مادرایی که همون شب و روز مثال زنگ میزدن و به هر یک حسیات غمگینی او را فرا گرفته بود و نگفتن شفای کامل خداوند تیزتر سلامتی برقرار شود آمین. برای مادر پدر با مادر فرزندات همسر گوشی احتیاط کنید در جون خداوند هم شما را همه وقت در کجای باشین صبح سلامت اولش نگهبان باشه کدوم در کجای شما ایمو یگان خدمت رسیده ایمو یگان خدمت در دستیمومی هم متیاریم برادر جونو короче ба бистоritон навистагӣ нашод шахер ина уже аму аввали видео гуфт ки ягон гап хабар нест нашод батл гуфтен и қати у қати у қати ина уже атве дод ки се одам қати батл мекунам як саволи дигар метем нашод ами савол мумкин 4-5 одам навистагӣ бошад ту вақте ки батл қати марио кади ҳама дар гӯши марио ту гап задагӣ ё марио дар гӯши ту ما ҳамуда мега ки чӣ гуфтагӣ ана ҷавоб дар савол ранги ҳоҷи маъруф ман ҷавоб метавонам ка ба чӣ хотир беҳа ҷавоби хушрӯ дод гуфт агар ӯ гапе ки месид барои байни мардум ӯ дар гӯши ман намегуфт фавқали гапҳо як гала буд хеле фактҳо доказательство як гала буд خیلی که برادر که مثال احمد قطعشون بسیار автомат دارن که گل سیور میمونن که نمیگیره فروت مثال چیز تهمت کنه این خیلی نم به تهمت فاکتو خیلی گلاسوای خیلی یک گلا مثالا بود نه که اونجا میدانی باتل بوم میگم ما خیلی پروتیف ساپرنیک مثال باکس برو مادی باید باکس کنی مشت شکر روبرو ممکن است ایمیون پایان مثال زدم عیب کردن آدم چیزی که مثال آینده او در ضرر دارم گپایی که زیادی در کار نیست لیش ما ببرم تهمت کنم آدم به تهمت هر یک گپایی بود که او گپا در کار نبود به گوش جامعه برسه برای ما واسه تک معروف گفتم یک مثال شو گفتم شوی بخچه بفهمم حتی جایز میبود گفتی حاجی بعدی مردم در اونجا بلند میگفتیم شید ما دیگه اوجه این سوال آمه میتیم ما دیگه بچه که اون سوال حاجی معروف دام گفتین ای دام گفتین ارتویس ویتوگو کام کردم و نفهمیدیم اکای نویک کروچی نشد باتل قطعی ماریو وقتی که باتل کردیم اسمس گلاسوانی بود همه 100% بود ما شما را گفتم اگر ما اسمس گلاسوانی شما را بکشم ما تیارم که تدا 500,000 روسی بودیم یک اگر شوبه یافتی یکم خیلی فهمیدی که ما کشتگیم یکم چی کردگیم نه بدم نفهمید مثال هیچ نه یکم پریتنزیا ما ندارم ایو باتل او باتل گلاسوانی نبوده که خیلی میگم کوزی که در ما اگر ماریو را میزدم ریال وقتی که او مثال رازنابرازی بسیار پالیبوم همونجا مثال همون روزی معروف بود مثال من پدرکن هستم در باتل معروف مثال سرگره پانیتکش چود که میفهمیدگی پتسن مثال خچران بتا بسیار کارو کار میتونم بله من هم روزی معروف بوده چیکار کنیم دیگه از برو چی باید میتاچ میبرا اما دام ریال نه همونجا ما تو اسکی زدگی شش باید گمه دوی کامنت ها ما نویک زدیشون خیلی بسیاری کامنت ها اکثریت شما خیلی سودیا چی گفته اگر او زدن نویک خیلی راون نخوندی تو بایدادی نه که کامنت دیگر چی بگه اگه اوزی ما گلستوان در معروف هم میبریدم هم نه که تای کامنت پول نیوجی معروف میشید پالی بومو چیزی که حق همون چیز میشید بله گلستوانی اعتبار شگون میکنه یکی ما طرفدارم که هم گلاسوانی هم مننی مردم هم مننی ما همه شما دومات یک چیزی تو بشید و بحث ایجاد نکرد بین مردم این خوبه ما این بختی خودم 100% روزیم اینه دیم بچه که همه بطلیخ بطلی رو یاد گیرین توش تا گلاسوانی میگی میکشین و میکنین باور که همی وقتی که رالی که ما بطل مونده بودم
мардак бари ҳамон ралика ма рӯи аудиторияш мондум ки гуфтам ҳама одама бисёри баъд голос метиҳанд ма ягон расход ма мебурам хай омада дида будӣ чӣ хел даводаву паропар чӣ хелай гасницаи ҳамун дила намешавам ма мисол дар соҳае медонем ҳамун галасавани паҳ чанд сум меёрад ана барои ҳамун просто рамазон буро рафт тоҷикистон видео кард ки типа ма як как бы смс голосование ҳамода ма киштагим кама как реально желание тақдири якай шудӣ тақдири якай шудӣ бале худо раҳмату мағфират амин ралик ма ралик чижда хафаем ки ралик беҳад чизи калон карда метавонист уҷа беҳад чизои хуби бад метавонист карда чӣ ба ихе баромад кард ма айрон тарафи ҳами организатор акай шудори батл номромада ма медонам ки аз ёдкуниш қина якай шудира барои ки дар батли ма трибуна буроварда буд айрӯи варақ хонда буд вай батл бо баъди чанд қай ма точ намедонистам аз ёдкуниш қина якай шудира гуфт чикор мекард ма фристайл зад фақат мекизад махамам ай навик бисёр ай навик мегум ай ралик рамазон бисёри чиз ажда доштум не то что ма мухлисо бисёри чиз ажда доштан неким хай майлаш чизе хай вай худаш медонад ки ҳамин корро ман накардам просто вай мехост ки фаҳмидан мумкин ай раликам фаҳмидан мумкин ай ралик вибри калон дошт уҷа уже тупик дамонда буд ралик байни чораҳа да худо чикор кунам куҷо бурам исе бурам аз ёд кунам накунам бинависам нанависам ралик байни чораҳа да омад ну не вай да байни чораҳа буд ралик не ки ис сатоми худ маро медид мегуфт ма да ҳамҷаем ис сатоми худ мегуфт ма да ҳамҷаем любой хитоми худ ма да ҳамҷа будам брат ма да барш будам любой чӣ мегуфт ма ҳо мегуфтам любой кор вай да определёй набуд лекин просто ман хеле хубиёе ки хай худаш медона эй майляш бё ладно погнали ҳеҷ гап надора ба як аз дигар ки буд ки баъди ами батли марио дига на ягон реп хонди ягон кор накарди сабабаш да чӣ буд ҳавас нест шавқ нест барои чӣ бихонам барои кӣ бихонам ака чор репи зур мехонам ака ман авҷи аъло да мерасам о топ да мерам бо чор крис ҳамара мезанай даже ҳамроҳи бали хидам ولی بازش مرا خطا کردی توخه کردی من یک دیدم برادر یکم خیانت خدمت کردم ما وقت خدا شویده ما قیامت نزدیک انشاءالله با روزا میرسه که اونجا راست میشیم برای هر یک کاری کردم و جواب میگیم نیتم در گجوی بده نبودم آبادی بود پیشروی بود پیشروی منه پیشروی دستم در کجای بودم نبودم اکا انپکلان ای начинающий همون شاوروز به مثال دوره که ما سر کردیم انپکلان وقتی ما شخر جوخا انپکلان شدیم شون انپکلان در اختیار ما موند группачай зур будем се кас жараси любой группой начинающий ра мебровардем любой сорча чи мисол разбор шапошап қати намя ҷоха доштем она шовара фила қирт мекард мисол чи реп қати ака чи дис қати чи фристайл қати ака баъд ю ман айтим шидам ака айтимам ҳам хел шахирам ҳами қобилиятора дошт пешравӣ мекард фақат ҳаракат мекард обод кунад командара но шахр всегда мехост лидер боша амада без разница буд лидер кияй главни группаи ма бояд калон боша пеш бирава ман як гап гуфта будам вақти респрора сохтам мисол кори хато кардам ганда кардам айралика ма айтим каждим будам қати шон бояд группа мекардем шон розӣ нашид гума тақсим карда наметавонам қати азиз кардем маҷбур группа ким хай сасет буд як ҷоя будем мисол группара кардем гуфтам бародарҷоно мо як зонтики калон месозем группара ҳамчу як зонтик мисол овардем як зонтик месозем что ҳам дар борони мора ҳимоя кунад ҳам дар офтобӣ дар любой фасли сол мо дар кор шава ҳами зонтик ки не одамо
бола ай зонтик паридан, баъзеҳо хучона тай зонтик дида натонистанд ва ман мондам ҳамун дар дастам ҳамун зонтика одамое ки болои аз зонтик паридан тай ками анима истодам. Чӣ гап шид, ҳама шоҳидае. мегум одамое ки болои аз зонтик паридан ҳам афтошон зад, ҳам бороншон. И ҳаётае. ҳамин як савол дига ин нашуд, ҳамин шон бовар ки дар як қиёмате саволо ман ҳамин действительно хиёл мекуниш акай Шаҳбоз батл мебурояд? вале бикор мумкин қатъи ягон кас ягон даговор кардагия, қатъи ягон кас контракт бастагия ки ягон батл мебуроем, шояд. Не, фикр мекунам мебурояд, вай умуман намебурояд. Биё чиям макара ягон гапи зиёди бигем, чиям макара сарф расем, бу ака вақту намебурад дига. Но ду варианте гуфтам 99% раллик розӣ намешавад, 60% шахе. Не ки какие-то процентои ҳастае ки баҳои розӣ шаванд. Ане шон мегум вақте хеле панияткаи вақте мебурои суханои хуб қатъи ягон насиҳат тарбия ягон чизи хеле ширине ки як дарси брат шава ба мардум шанси пешниҳод кардани ҳам хеле чиз меша, шояд шон адказ накунам. Балки айни ҳол раллика намедонам дар чӣ ҳолат қарор дорад, не ки мушкили молиявӣ дар зиндагии ман ҳам аст, дар зиндагии акай Шаҳбозам аст, дар зиндагии Шаҳриёрам аст. ва ман ягон таъйира ба музика даъват надорам бародарҷоно, бо мегум тон туғри бифаҳмед, агар розӣ шидам ва батл шид, баъди дубо бинед мисол чӣ хеле батл мешавад. бачаҳако, нафарое ки мехоҳем ки билет бигирен, омадани шумо ягон ҷо рафтан, автобус, троллейбус, плин, мошин, такси, ягон чиз кор нест. Инам хе телефонта бигӣ, ин номро ди, ин номро зам бизан, ай касе барори кор туда билет мегирад дистансиони. Вақти метавонӣ ки куҷои буфорта билет мегирӣ, мери соҳ саломат ба хости Аллоҳ. Нафарое ки мехоҳанд граница бираванд, тоже ин номро да занг мезананд, ай касе ай мо барори кор ба самолёт граница медиҳад ҳамагӣ як рӯзда. условиҳошон осона, нафарое ки ягон 5 рӯз 6 рӯз пешакӣ занг мезананд, ганда арзонае. Билета мегирӣ, оматра мегум, билета мегирӣ, мепарӣ мери Челябинск, ягон шаҳри дигар, авҷа мошинои мо меоянд мегирандтон, граница мебарандтон, бо соқ саломат абрада мебиёянд аэропорт. Дар аэропорт мешинед, мепарӣ меоянд. Маълумоти пурра, марҳамат, занг бизанед ва чахчах кунед. шояд ин чиза шумо номи нав монем ба бо дигар фикрен. Ҳамин батли рӯбарӯ ам ака мисололи бисёрш гап мезана, ҳамин сар шида нашида, ма ака шоди сар шида буд. ва сабабе ки мара шон гуфт биё ту шогирди май шодӣ будам мушинам. Фристайлери зур ҳамчун шон буд, мисол просмотри калон ҳам маш ба шон буд. Шодӣ ҳам хел, саперники шодӣ буд. Мара гуфта шогирди май тамом коми мара фристайл мега та қач мебура аввал кам медана баъд мара. Ки ман 2 ҳафта пас Томск хонданӣ рафтам. Соли дига омадам дига ҳеч охи. бачаҳо тӣ чинан дига ҳама ба дави аспи худаш ака ука ҳурмат эҳтиром буд, не ки тошто як хелш мега ки бидани як хелш мега ака Шаҳбоз мега дар бари ма басанда буд ки биганаи шогирди шонаи братчикаи шонаи гуфта гӯшиш мекардан. Хеле братчикау шогирд як гала дошти ака, не ки ҳамаи ӯ нахист. Ман ҳамин акаи Зафара, яъне ки акаи райдера, ман гуфтам қати Йоген батл мебурой. Вай мара гуфт ки ма ҳамун соҳае ки ҳамо батл мекунанд, например ма оташона задагим, ма например калоншона задагим, яъне ки акаи Шаҳбоза назар дорад. ҳозир мумкин ки акаи Шаҳбоз бояд ки шогирди ма тура задагия, ма қайти батл намебурам. ой мо отаву бача надорам. Не, ин гапи ҳамо ай. Ин гапи ман нест. мисол ҳоз мо бигардем, мисол мо бигардем, мисол мара бугӯ қати райдер батл мебурой, бигӯм не ма қати отоюво рафт омади хуб дорам, мисол ман акай набота ҳурмат мекунам, ҳамчуни гери пешина, ҳамчун олдскул отоюво қати малеки хубе, мисол ҳамин чӣ хел мерасад дар гӯши райдер. Значит, и повод нест, просто мисол бояд нагем ба иззати нафс як гала лирик аст, як гала лирика
کردن که ما اوتاشو نزدم این گپ لیشنی اگر گفته باشه نه گفت دارم نه نیگری کتا کی بود مثال پیش میبینه اینا می اکای نبود تو هم مثال اکای نبود بسنده من همتون کو اکای نبود تا متای نیگرو بود اکای نبود بچه مثال پدر داشت فرزند داشت شرکتش پدر شرکتش او را پدر رپرو گفتن همیشه رپرو را فرزندی نبود گفتن همیشه هیچ که اوتا نداره داریم خیر یکی مبادا خیلی اگر قبول نکنن یکم آدمی که با بیت بگه که من با بیت میخونم چی خیلی رنگ باتل من چی خیلی میکنم تام ورسوس که قبولش میکنی کلی بیت تو فاتا ورسوس که اوای دا بیت تایوره نپرمیر یکی شاخر بگه که من بیت قطع میخونم هزار شاخر خوندم گیره با من میدونم چی حدثیتم شاخرم این ویبریوای که هر یک انسان حقوق انتخاب داره نه که اگر میگم من همچو باتلر اگر ایدو باتل ببرم من همچو ریپر یا ریپ نمیخونم نه که همچو باتل ببرم چی برآمد کنم چی بگم چی خیلی خلق آوردید کنم نه از میدونم بخیر من یا چیزی با سین سال خیلی زیبانده و چی خیلی که مردک بودن هم باتل تشکیل که اگه زورت کمه باتل دستان دادگی نه حساب رزولتات ها نه اکا حساب رزولتات ما چیگون وای نیست ای دانی момент например اوزی ай шмо ай просмотр соз результат соз ай мё ай шмо انا اونجا مثال مهنتی معروف بسیارتر بود انا ما کوشش میکنم ای باتلش ایودا بیو باتل نگه مهاربای سخن میگم مهاربای سخن آنایش چی میکنه نمیدونم ما کوشش میکنم مایوش در زور بیام نه на самом деле не خیلی وقتی که این خداودا میکنی پارو میکنی این خیلی результат میشوه میفوته که باید باتل دیگه مونی ایدو فکر بخیر مثال ما переживать نمیکنم مسئله سومار نیده ایدو ما مثال بیو نگه میجاشه مثلا من میشینم ایدو تیار میکنم پرابلم های زندگی من نمیجه قیدو من از زندگی هم نمیتا او چه نکه یکی سینو بواری مرده گوره دادرنی خودت بود دیده میشید همچه من نگلا ایس میکنم که تا دیده یکی که من میرا پولش پول بود من میومده باشم نمیومده باشم 100% همین چیزا که سبب شد که ما اون چیزی میخواستم من تیار کردم نتونستم کردم نه که این ایدوف ما قطعی نخیر روچکا ورق امضای خیلی سلوانه کرد تو ما بچه ما وقت ما میدونم کردم نه که سلوانه نخیر روچکا ورق میکنم پول ما پیش که بگیرم 100% نه تو بیروچکا ورق اکای نمیگ بیروچکا ورق پول تمام 100% میتیم اما آدمایی که ما هستن حسابکن همه آدمایی که در گپ شنیدگان например ما اول نشاندگیم بعد در گپ شنیدگان ما تیارم که وقتی که باتل شوه ما پیشکی پولشون بدم وقتی که همین ویدیو گفتیم این کار این روزی شد تمام ما уже числای باتل موندم ما پیشکی تیارم که پولشون بدم خدا 100% به یگون روچکا و به ورق او وقت مردک بری چخلی که خود میدونستی ایش میگفت این خاله وقتی که ما پیش اومد نخشتیم چخ کردیم با او گپا یخی آدماش اومد ما گفتم زن چید بلین فوفلو گوش کماره ای گاونو خاتیموای همین که امسی رپره که سار کرد داونو گوش کرده سه مخلصوی اینه بلین خیمالش همین که کشتم امسیش موند ماستر سوخان استودی گپ نه که رپ خونیش نه که رپ دیگه نخوند برای که دوی میخوند آوازاش گوشی خیترو را میداروند بعد میشیش در کامنت ایالا حقورت میپروند هوزم سوزی کو؟ ما سوزم اکم رپر نبودم ایجاد نکردم اکم ما سیمفی 4 بودم یکم بار شعر نوشتم ما بازی هم کم میشینم همین غمای دیل ما توقعیده اگم 4 میسره 8 میسره 10 15 میسره مثلا اگم چیز اگم نمیسرم همی
да ҳамин телеграм нависесам ки ту баҳс кардаги ягон ҷуда гуфтӣ ки баҳс кардам ман мардак баҷ надам реп намехонам ака ман ами реп музика реп намехонам бо мегум муворибаи сухан кардаме жилайн дорам арамад чӣ депутато дебатл мекунад барои як темара ришад кардан барои як ҳамиши нава дар ҷомеа гузарондан чӣ нава мисол ягон чӣ мегӯянд ягон қонуни нава барои ҷорӣ кардан баҳс мешавад ку байни шо ё ки байни муллоҷоно ҳам мешавад дар ягон масъала мисол баҳс сар мезанад баҳси илмӣ бале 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 ҳамиам як муворибаи сухан мешавад илтимос маданияи ҳақорат умуман куш накунад ки шояд ки ҷанг шавад уҷада бале бале ҳақорат махман пазвалият намекунам 100% дар кор нест хеле хай акай навик як сухане дига мекунам агар баёд тамошо кардеса боши видеора ма батли сол сар дорем зиёда ай 16 одамай давоҷа расходи бениҳоят калонай яке мабодо и одамое ки се касе гуфтагин ответ надоданд мабодо дар лига батл ту тайёрӣ яке ма биём намуроям хеле кунем ки амо хеле нохонда буброям бираван айзад не ту дар ҷаи хеле ки например ҷои якум мардак бар як гонораре ҳастай ки вай конкрет накалонай чаки минус қати обязательно бихон ма тайёр ака минус қати метавонӣ ки нахонӣ худуд ма тайёр метавонӣ ки нахонӣ дар оҷа условия ҳамин хеле ки любой хел иншаалло тайёрам любой сорт қати мисол чӣ кунем рақобат кунем ҷанг намегемира мисол ягон кори ганда намегем просто рақобат чӣ хеле мегуфта намера аёдум бурумад типа баҳсухан правильно инҷа ака мисол ай батл тоқа хеле репери зур будан одам маълум намешавад уҷа панякаи одама маълум мекунанд дар ақидаи ӯра мисол чӣ фикро дорад чӣ фаҳмиш дорад нисбати зиндагӣ мисол айдан ям одам чӣ гапо биромадестай бисёр чизо маълум мешавад не толка вай дар бит чихелӣ мехонад ки версусиш чихелия ё дар реп чихелия ҳами одам тамом ма уже ира бисёри хай ҳастанд дар лига батл дар батли соли мо ҳастанд мо уже мумкин моҳҳои уже январ сёмка кунем барои конкретно уже ахири январ тир долгай бад нест ҳамаш почти тайёрай где-то бадои ами может уже скоро короче ами моҳи январда мо конкретно условиёша ҳамаша ҳамин хеле кардагем ки хай агар одам рангим худиш боварӣ дошта бошад меоя бар вай мекунад ҷои якмай ҷои дуюмай ҷои сеюмай хами якум дуюм сеюм призои калона яъне ки пулӣ чанд батл мешавад чорта чорум финалди чорумда уже дар финале уже як хали чамадончаи пул мезанӣ мегирӣ мериша финала ки мандарина я лимонаста ё мандарина хай вай бовар кис мешавад бигзор як савол дар сари мардум вай смотря агар чӣ хали агар одамое ки например дар соҳаи реп рангам хутон бисёр ки бошанд уже мешавад примерно чанд кас согласиса кардед 10 одаме ки например чихе бигум вроди тайёранд одамои созанд хали манени хел қатъиан 10 нафар фаворит чикадомай ҳама сахт чикадомай примерно уже блин хороший вопрос неким иҷада смотря ай завес ай худуд мекуна ай одам мекуна мисол миллионишон кадомаш чӣ статус дорад кадомаш то чӣ андоза мисол
داره برآمد که اگر خدمت که اگر اینا ختم گفتی که غوتی ای رمضان تو بسیار چیز اجده داشتی اومدی او کار نکرد ممکن که ما ختم همو جز بسیار نشد ستاتوشون نشد دبات لو چی برآمد میکنن این چیزش ما خیلی دا پوشیده öyle ندیدیمش این چیزا چی میگن چیزی امر رپری که تو مثال ستاتوشون در چی وضعیت مثال چی اوزوینده برآمد کردن میتونی چند کس نامبر کنی تو بخفا نشم بچه نه ما ناموشان نامبر نمیکنم برای چی که ما در گام ویدیو نگفتن کی برآمد میکنن نه هستن خیلی واریانت کی اون اپمی در چوریک فینال میغالتی کو این اپمی ریال قطی بارسلونا میغالتا میدونی که ایلی بلین بازی وزبین میشه و اپمی در اینجا هم هستم خیلی 4-5 آدمی که ریال بارسلونا هست بازی دا конечно هستم باور هستم باور که ما پروستم یادی چی کم بودی هستی برای همون نمیتونم گفته برای چی که ما کانکر نمیدونم نفهمی برای همین حساب کتاب نمیدونم که پروست همونجا چانس میشه اونجا چانس میشه از ما پروست همین پرازنیکو بزگرن اونجا معلوم میشه که گیجو چانس میشه چخلی میشه اونجا کانکر دستم را بفهمم اونجا ما پاگی دیگهش ویدیو میکنم میگم همش پادروبنا خیلی معقول ایتن که نه فراد نگو نه اکی اینجا بگم سورپریز در اونجا منعکس نوروز آنم برام میگم برام بود اینترس نمیشه مردم اونجا کیمه بروما باشه نه ما یا آدمایی که هستن از ممکن که هستن یا دو آدمایی هستن که може уже 2018 батл кардаги буданд ҳамваё тайёранд уже хахшон хит кардан я барбариш марҳамат биён коме меянд чӣ коре мекунанд ихтиёр доранд акай наврӯз ҳазор аҳмад калон бародар дар связ биромадӣ хела вақта гирифтем ба худо ака гап надорум ҳазор аҳмад гап нест брат то что сухан кардем дар замина мондӣ миннатдорум любое время ака любое время ягон хизматча шид ягон гап хабар шид аз тарафи мо любое время ака алоқа кар саломатӣ москва омадем ҳатман ака тамос бигирем раҳо вазминаи кам мебурунсини граница бишова хона бо мебурем дастафка кор мекунем ягон рӯз ягон навориш ақовар ташкил мекунем кстати рӯзи 29 декабр яъне ки пага рӯзи 29 декабр яъне ки пага закасо дар москва ҳар як закас 1000 сум дада дастафка барои ҳамин ҳаракат ки буро дар москва 1000 сум дар питер 700 сум ин реклама набуд ин яки уже ин видеоро мо 28 кардагем мумкин пага бурояу некем пага дар москва рӯзи 29 декабр ҳар як закас 1000 сум бародар надорум ма предложение надорум роҳе ки бикунемат намеша як дақиқа дамеша бигиред мара ҷош ҷаҳатиш кунен як предложение кунен чӣ мекунем ма бо ма пага ягон наворак ай беран о бигирем документта роҳе ки шамол барӣ мекунем без проблем хоб майли я бо дига лавай мекунем боз як додрои мекунем ташкил мекунем як самакат осон айда мешава барои мошин қади вапше пакива намекунем яка 1000 рубли зур аю намия москва пасква партият она шоу барад 10-15 ҳазор кор мекунем 6 так 5000 бехигуш деки шамроз баъд велик чӣ хуби дорад ҳам наздикак ҳам яндекс ака мисол чӣ мисол ина пятёрочка ҳамида пакетат мета 1000 рубл то и падарка я тарафи ширкати ҳам яндекс я тарафи ширкати яндекс ҳам хали бонус кадай иштияк хай зур як рӯз мебурем кор мекунем дастафка гап нест бобой аллоҳ нигаҳбон шава барори кортида ма нигаҳбон муваффақият let's go давай бобой
бачаҳо хай дидем ки акай нави қати мо тамос баромад ва мо чанд саволое додемш ва чанд одамое ки навист дар телеграм ҳаматон бахши бачаҳо бисёр саволотон надодум барои ки бисёр саволотон додагӣ будужем ва як гапе гуфт Нашод батл ма бувар ки хали гум кардам хама значит чизе ҳасташ значит по-любому ҳама одамое ки номбар гирифт может тайёранд дар батл лекин морам тайёрем даҷа хел кардам барори кор морам тайёрем барори кор 24 соати хали темада тайёрай дар ҷои шуми хайкам кардам боша шумо худтон медонем ки вақти зами хали шуми хаме кардан ягон кас организова накард мегуфтем ки ма батли амиёро организова мекунам бародаро ҳаматон дар ҳазор раҳмати калон нафарое ки тамошо дорен гап хоҳа карден ҳаматон дар раҳмат мир ваши мудому бахабулу вазу гастях let's go